ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навор имрӯза нархои тахтахо, река ва шифрои калон, шифрои тунукаги ва алматур ва ғайраҳо ҳаст. бародарои азиз, ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. аз шумо ҳамиқа хоҳиш ҳамули я лайка биҷақе бародаро, ҳатман як комментария ҳами видеоро ки тамошо кунед. бародарои азизи ман, ҳами як комментария илтимос бинависед. бародаро, дар шумо чизе маъқул боша, ҳатман дар комментария бинависед. мо пешкаш шумо мекунем, фақат иҷдат кунем. ман худам тоққа камера мекунам. иншоалло учрат ки расид, ҳамун чизое мехостагид ва ба навор мегирам, пешкаш шумо мекунам. мехчаҳо лӯбои намучам ҳаст. худо нигаҳбонтон бародарои азиз. видео имрӯзаро то охир тамошо кунед. курси имрӯза дар рӯи экрани шумо ҳай. марҳамат. бародаро, саракофка саракофкаи тозаҳай 100 сомон, нархи 6 метра. фаҳмиш чандай? 18 бошад. фаҳмиш 19 бародаро. 18-19 100 сомон я 6 метраш саракофка. Ана 50 тозаш. Ё 50 кана? Я мафкам. Ям саракофка. ям саракофка. Ирам саракофка бародаро 100 сомон я 6 метрашай. Инаи чорни потолокш мегана? Ай 32 сум то 40 сомон сар меша. 6 метран бародаро. Ай 32 то 40 сомонира. Сара чорни потолок, ҳа? Чорни потолок ай бародаро. Ай 32 сум то 40 сомон сар меша. 6 метран. бародаро, ишам саракофкай, иш 14-кай. 14 иш фаҳмиш 14 бародаро. 6 метра. Ишам чандай? Ё значи 100 сум ё 115 сум. Уошо. Фаҳмиш 18 бу. Ӯ 115 ҳам 18 фаҳмише. Иш 14 иш 100 сум. Шаш метран бародаро. Инаи бародаро 50 кан. 6 метр дурозиша 115 сомон нархаш. Ай гап зане аз номи канали мо ба шумо боз скидка мешава. Ёши? Ёш. Ёша хайр рости гап намедонем. бештар маълумотро ҳами занг мезанед аз соҳиби ҳами тахтаҳо хитон пурсон мешавед бародаро. ҳами лӯбои намо тахта ҳастак. ина мо ба навор гирифтем, пешкаш шумо кардем. занг занед, рақамҳо дар рӯи ҳами экране ҳайн. хитон занг мезанед, бо мепирсе. иншоалло ҳархора хичон гап мезананд. ина бародаро шифро ё ай 50 сум то 75 сум. ай вообще шифро бо навам. аз 50 сум сар мешавад то 75 сомона. 4-5 намо шифра. хай занг мезанед, рақамҳо дар рӯи экран. ай 50 сум сар мешавад то 75 сомона. ина шифро бародаро. ай 50 сомон сар мешавад. рақамҳо дар рӯи ами экранан. хитон занг занед, бо бештар маълумотро аз соҳиби ами шифро худшон пурсон шавед. аз 50 сум сар мешавад то 75 сомона нарх дорам бародаро. бо мо бошед, ози нархҳои бо шифрои тунукагирани пешкаши шумо мекунем. ина бародаро шифрои тунукаги метриш 15 сум ай. ами як дона шакар чанда чандай? 3 метр 6 метр. Ами як 70 то 6 метр 6. Ай 1 метр. Ай 1 метр ё ай? Ай 170 сар мешавад то 6 метран бародаро. ҳамаи света ҳастад. шифрои тунукаги метриш 15 сомони ай. метрша 15 сомони мега. Магазини мусулмон. Магазини мусулмон биё. ина бародаро алматур ай 18 сума сар мешавад. То чанда гу? То 35 сомона 6 метра.
ай 18 сар мешавад то 35 лубой намудаш ҳаст. ҳай рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин чизҳо худтон мепурсед бародарон. ай 18 то 35 сар мешавад. ин алматур 10 ҳакам дорад, бо 12 ҳака, 15 ҳака, 18 ҳака ҳамаи намудаш ҳаст бародарон. занг занед худтон ҳамин соҳиби ҳамин чизҳо худаш мефаҳмонад. ай 18 то 35 бародарон. ина бародарон нархи семент 400 кашанс май 400 каш бародарон 45 сомони як донааш. Я 50 килоаш. А 500 каш чандай? 500 каш 47 сомон бародарон. 400 каш 45 400 каш 400 каш 45 500 каш 47 сомон. ина бародарон турбаҳо угалок ҳамаш нархош наистагия. Инаи метр я донаша метрша метрш 11 сомония, иш 18 сом, иш 12 сом, ишам 12 21, иш 21 сом, иш 17 сом. ина бародарон ҳамаи ҳамин нархош дар ҳамин ҷа наистагия. хай рақамҳо дар рӯи экранай занг занед, бо бештар маълумотро худаш мерасонад. иш 34 сом, иш 23 сом, 37 сом, 27 сом. лубой намудаш бародаро ҳаст. ҳамин занг мезанед бо савдо мешава. мегам угалок ҳам ҳаст, барои дигар чизош ҳам ҳаст. занг занед бо бештар маълумотро садак 80 50 лубой намуд турбаша дора. мегам ин турбаҳои пластмассиам ҳаст бародаро. ҳамаи намуд ҳаст. ҳамин занг занед бо худаш гап мезана. ҳозир камакак савдо кайсан гӯ ҳамун камера ки рақамҳои морамон мақсад занг бизананд, ман худам мефаҳмонам ки чандиянд чанди нестанд. аз соҳиби ҳамин магазин худтон пурсон мешавед бародаро. лубой намудаш ҳаст. нушу чи аст? скилеватай чи хай морам рости гап намедонем. ай чанд то чанд ай нархош? ай 12 сом бародаро то 35 сомона. гулдуракаш 35 сом. ай 12 сом сар мешавад то 35 сомона. паҳм ай 12 сар мешавад то 35. ай 12 сар мешавад то 35 сомона. ина бародаро мехчо ира килоша 25 сомон мега. 25 сом ишам 25 ам ягам. ишам сумай шаҳбоз 13 сом аст. 13 сом мега. ишам 13 сом. иш 16 сом. иш 16. ишам 13 ҳай бародаро. ишам иш 12 сомай. ишам 10 сом ё 12 сом. 10 сом. Короче, 12 сом 10 сом мешавад. О, 150 ки ғавсо. 150 ки ғавсо. хай бародаро ина нарх наво худтон занг занед бо рости гап уқасоз мо нафаҳмидем соҳибош савдо кайсан. хай лубой намуд ҳастак бо худтон пурсон шавед.